Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи баракату. Ман оилаи Иззат Амон ҳастам. Ман ба шумои халқи муҳоҷир чӣ гуфтаниям? ҳайфи шумо, ҳайф! Наход ки Иззат Амон гуфта мехестед, мо бо туем, мо туро танҳо намегузорем, мо бо туем, ба пеш, ба пеш. ҳаминай қадри Иззат Амон назди шумо. вақте ки якта проблема мешуд, як беморӣ мешуд, як мурда мешуд, меёфтед Иззат Амона. ва якта буд. лекин шумо 2 миллионед. барои чӣ намехезед? барои чӣ ақаллан 100 кас шуда назди сафорат нарафтед? аз ӯ талаф накардед? аз ӯ дифоъ накардед? барои чӣ? барои чӣ ин қадар шумо беномус тарсу ҳастед? ҳайф бар шумо, ҳайф! мардуми мо ҳаминанд. шери нар, намедонам, ту яктаӣ, ту дутаӣ, мо аз пушти ту ҳастем, мо ҳамроҳи ту ҳастем, вале вақте ки мушкил эҷод шуд, дигар дар паҳлу тараф нигаҳ мекунӣ ки ягон паланге нест, ягон шағоле нест, ҳеҷ кас дигар мондагӣ нест. бинобар ҳамин вақте ки мушкил борои сари якаи каромат омад, мо ҳеҷ каса надидем. ин мард дар хидмати миллат буд ва мешавад гуфт умри худа ва ҷони худа барои хидмати ин миллат сипарӣ кард.